мегӯянд ки ба наздикӣ дар телевизиони Сафина як лоиҳаи нав шурӯъ мешавад. ва ин лоиҳа ном дорад мегӯянд ки. ва боз мегӯянд ки ба наздикӣ дар театри давлати опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ як намоишномаи нав пешниҳод мешавад ва фурқат рафтем чипта мехарем. Зарина Саросема аз дар ҳама ҷо мехоҳад ки барнома ҳарчи зудтар сабт шавад ва мехоҳад ки ҳарчи зудтар афса намоишро тамошо кунад. вале барои омода шудани як намоиш чӣ қадар кормандони эҷодӣ заҳмат мекашанд ва хубтараш имрӯз рафта заҳмати паси пардагии онҳоро ба бинанда нишон диҳем. рафтем Фурқат ва бояд бигӯям ки табиати ман ҳамин гуна аст. театри давлати опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ яке аз зеботарин ва бузургтарин театрҳо аз ҷиҳати меъморӣ дар ҳудуди иттиҳоди давлатҳои мустақил ва дар шаҳри Душанбе. баробари ворид шудан меъмории зебову ғайриоддӣ бо унсурҳои миллӣ дар пешрӯ пайдо мешавад ки бо ин ҳама ҳашамат таърихи анқариб 90 сола дорад. мегӯянд ки лоиҳаи бунёди театр ҳанӯз аз соли 1931 пешниҳод шуда буд. барои таҳияи зеботарин театр дар шаҳри Душанбе меъмори шинохтаи Иттиҳоди Шӯравӣ Дмитрий Билибин даъват шудааст. аммо бо сабабҳои гуногун сохтмони бино баҳори соли 1938 шурӯъ шуд. ҳамин тавр ҷараёни сохтмони бино бо суръат идома меёфт. ҳатто дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ корҳои сохтмонӣ манъ нашуда буд. ҳамин гуна 17 феврали соли 1942 рӯзномаҳои даврӣ ҳамонвақта аз тавлиди як театри бузург дар Тоҷикистон хабар доданд. ҳарчанд ки солҳои зиёд сипарӣ гардид, вале ин театр арзиши меъмории худро аз даст надодааст. ҳанӯз ҳам даромадгоҳи театр зебову барҳаву боҳашамат аст, мисли театрҳои бузурги дунё. маъруфияти театр на танҳо дар сохтмони бузурги он буд, балки барои ҷаҳонӣ шудани он ҳунармандони барҷастаи тоҷик заҳматҳои хеле зиёд кашиданд. инҷо қадамҷои ҳунарпешаи халқии Иттиҳоди Шӯравӣ Туҳфа Фозилова, Ҳанифа Мавлонова, Лутфӣ Кабирова, Лутфӣ Зоҳидова, Аҳмад Бобоқулов, Ғаффор Валамадзода, Малика Собирова ва як зумра ҳунармандони дигари бузурги тоҷик аст. артистони хизматнишондодори республика Абдулло Абдураупов, Хоҷи Ахмедов, Михаил Алаев, артисти халқии Иттифоқи Советӣ Аҳмад Бобоқулов дар ин утоқ кор мекарданд ва аз ин утоқ баромада ба саҳна намоишномаҳо ба иҷро мекарданд. худашонро ба ҳар хел намоишномаҳо баромада нишон медоданд дар рӯи саҳна. барои ҳамин ҳам вақте ки ман соли 1967 консерватории Москваро тамом карда ба ин ҷо омадам, манро ба ин утоқ гуфтанд ки бо устодони ҳамин варзида бояд туям ҳамҷава омада кор кунӣ. мегӯянд ки вақте вориди театр мегардӣ ҳатман аз таърихи он низ бояд воқиф бошӣ. дар театри опера ва балети ба номи устод Садриддин Айнӣ осорхонае мавҷуд аст ки дар он аксҳо, хотираҳо, умуман либосу ашёҳое нигоҳ дошта мешавад ки бозгӯи таърихи анқариб 90 солаи театр аст. ва дӯстони азиз, биёед аввал сари осорхона менамоем. инҷо метавон бо таърихи театр рӯбарӯ шуд. баробари ворид шудан пироҳани Малика Собирова аз намоишномаи Дон Кихот ба назар мерасад. аксҳои ҳунармандон дар ҳолатҳои нақшофарӣ, ёддоштҳои гуногун ва ҳамчунин ашёҳое ки бозгӯи таърихи театранд нигоҳ дошта мешавад. саҳнаи театр барои ҳунармандон ҷойи муқаддас аст. дар ин саҳна ҳазорҳо намоишнома пешниҳоди бинандагон гардидаву маъруфтарин ҳунармандон дар ин ҷо нақш офариданд.
фасли зимистон буд. аҳли толор серодам. мардум дар интизори тамошои намоишномаи нав ва дар интизори ба саҳна баромадани ситораи асосии балет Малика Собирова буданд. Ва ӯ низ ба саҳна баромад. Малика Собирова бо ҳамон маҳорати хосаи хеш, бо ҷуръату нерӯяш ҳунарнамоӣ мекард. ин тараф мерафт, он тараф тоб мехӯрд, меҷаҳид. аз ҷониби дигар устодони санъати театрии шаҳрҳои Москва, Санкт-Петербург, Киев, Боку, Тошкент ва ҳунармандони кишварҳои дигари дунё дар саҳнаи ҳамин театр баромад карданд. ҳоло ҳам кор дар ин театр ҷараён дорад. намоишномаҳои хубу диданӣ ҳоло ҳам ба мисли солҳои қаблӣ пешниҳод мешавад. умуман дар ин ҷо чӣ гуна намоишро омода мекунанд, киҳо барои таҳияи он ҷалб мешаванд? коргардон ҳатман рассом таҳиягарро ҷустуҷӯ мекунад. яъне ки агар ки ин асари мусиқӣ бошад бастакорро ва он пешниҳоду эродое ки фарз кардем ки дар шӯрои бадеӣ гирифтанд то ин мавриди давраи дуюм пешкаш карданд, ӯ умуман ҳамун консепсия, яъне ки фикру ақидаи намоиши ояндаро ҳамроҳи гурӯҳи эҷодӣ тайёр мекунад, омода мекунад. ин яъне ки дар инҷо чӣ дохил мешавад? ин кор бо рассом таҳиягар, ин кор бо бастакор, ин кор бо гӯем ки агар ки ҳамун ҳаракатҳои мавзуну ҳаракатҳои саҳнавию рақс дар кор бошад, ин балидмейстер таҳиягар якҷоя ва албатта ин драматург, ин панҷгонаи ҳастанд ки инҳо як фикру мақсади асосӣ ба омада нашон доранд. аввалин коре ки ҳунармандони риштаи балет дар театр анҷом медиҳанд, ин дарси классикӣ аст. онҳо ҳамин ҷо ҷисми худро обутоб медиҳанд. дарси классикӣ ин дарси муҳим барои артист аст, чунки агар як рӯз ё ду рӯз танаффус кунад артист, мумкин аз формае ки барои саҳна баромадан тавридан ҳаст, мумкин ки камтар нодуруст рақс карданаш ҳаст, ё ин ки ягон травмаи профессионалӣ ба худ оварда метавонад. чунки тану бадани одам бояд артист ҳар рӯз машқу фаъолият кунад, ки одат кардагӣ бошад. ҳар яке мо ҳангоме ки балеринаҳоро мебинем, ба ҷисми зебои онҳо ҳасад мебарем, ҳавасамон меравад ба ҷисми зебояшон. аммо шумо медонед ки барои ҳамин гуна ҷисми зеборо нигоҳ доштан, бо қувват нигоҳ доштан, чӣ гуна марҳилаҳои сахту сангинро бояд сипарӣ кард, то дар саҳна бо ҷуръат ва бо қувват бимонӣ. ва дӯстони азиз, феълан ман ҷараёни тамринҳои балетро барои шумо нишон медиҳам. бояд бигӯям ки ворид шудан ба толори тамринҳо ба тариқи пойафзолҳои муқаррарие ки ҳар рӯз мо истифода мебарем ман аст. бинобар ҳамин мо пойафзолҳои махсусро феълан мепӯшем ва ворид мешавем ба толор. дар баробари иштирок дар ҳама дарсҳои классикӣ, реҷаи хӯрок низ барои ҳунармандони балет хеле муҳим аст. нодуруст истеъмол намудани ғизо барои ҳунарманд метавонад монеа эҷод кунад. У нас очень тяжелый труд, поэтому артист балета, балерина, они должны питаться хорошо. Это калории,
Диету можно держать, если идет излишек веса. А так у нас очень тяжелая работа, поэтому все калории в процессе работы сгорают. ҳар касе ки ба ин ҷо меояд пеш аз ҳама бояд хоҳиш дошта бошад ва қотиан тамоми меъёрҳои муайяншударо риоя кунад. талабот ҳамин гуна аст ва он иҷроиши ҳатмиро талаб мекунад. Начинать заниматься балетом никогда не поздно, но, конечно, если вы хотите профессионально выступать в театре, то стоит начинать где-то лет с 8-10. А так никогда не поздно начать заниматься. Каждый из нас очень серьезно относимся к своей работе, очень любим. Потому что если ты не будешь любить свою профессию, ты не добьешься высот. Приходила домой каждый день, и я говорила, я буду балериной. И вот 8 лет меня все-таки отдали на балет. И, честно говоря, родители не жалеют об этом. мегӯянд ки яке аз қисматҳои асосии намоишномаро гурӯҳи хорӣ таъсис медиҳанд. бидуни онҳо намешавад ки намоишро рӯи саҳна овард ва утоқи тамрини онҳо ҳамин ҷост. маҳз онҳо дар ин ҷо омодагӣ мебинанд, баъдтар рӯи саҳна мераванд. хор дар намоишнома хеле нақши муҳим дорад. лаҳзаҳои ҳаяҷонбахш, шодиву хурсандӣ, умуман ҳолати ботинии қаҳрамонро дар лаҳзаҳои гуногун маҳз хор баён мекунад. шумо чӣ хел ки шоҳид будед аз операи хусро ва ширин як намоише ба шумо пешниҳод кардем. ҳолатҳои ғамгин буд ки хусрав вақти вафоти хусрав ва ширин ҳамон ҳолати ғамангезро мо барои шумо сароидем. гузашта аз ин хор ба ҷашну маросимҳо метавонад ҳолати тантанавӣ бахшад. дар чорабиниҳои сиёсӣ мисол гирем дар истиқлолият, дар ваҳдати миллӣ, дар парчам таронаҳои тантанавӣ сароида мешавад аз ҷониби ҳайати хор. мегӯянд ки забони тоҷикӣ дар қатори ду забони дигар яъне итолиёвӣ ва украинӣ забони равону шевост барои сароидани опера. ҳамин аст ки ҳунармандони операи тоҷикро дар дунё мешиносанд, ҳатто дар ватани аслии санъати опера Италия. дар Италия ман 27 сол кор кардам, ҳофизӣ кардам, хондам, беҳтарин театрҳоро, саҳнаи беҳтарин театрҳоро қадам задам, образ офаридам ва ба ғайр аз ин худам ҳам дарс медодам аз тамоми Европа ба мактаби ман ҷавонҳо меомадам, ба онҳо дарс медодам. ҳозир як ҳофиз Юсиф Эйвазов шогирди ман якум ҳофизи дунё ҳисоб мехӯрад, якум тенори дунё. аз рӯи рубоиҳои Умари Хайём як моноопера навистам. бо бастакор Алишер Икрамов мусиқиша навистем ва мехоҳам ин асарро ба саҳна гузораму ба ҳаракат, агар тавонем асари нағз пайдо карда ба дунё нишон диҳем. чунки Умари Хайёма мешиносанд масалан, лекин забонашро, овозашро намедонанд. ман мехоҳам барам масалан ба хориҷа моноопераи Умари Хайёмро ва ба забони форсӣ ба онҳо хонда диҳам операро ки шинаванд
ин забони тоҷикӣ ҳамин тавр мешудааст, забони форсӣ ҳамин тавр мешудааст, умари хайёма забонаш ҳамин тавр мешудааст, ҳамин тавр садо медодааст гуфта кайфият баранд, фаҳманд, шунаванд. мегӯянд ки аввалин операи тоҷик шӯриши восеъ буд ки дар соли 1939 рӯи кор омадааст. либретаи онро шоирони ҷавону боистеъдоди ҳамон вақт абдусалом деҳотӣ ва мирзо турсунзода дар сатҳи касбӣ навиштанд ки то ҳол дар репертуари театр вуҷуд дорад. умуман операи миллии моро дар ҳама ҷои дунё хеле хуб қабул мекунанд. он фестивал озмунаҳое ки дар дигар ҷумҳуриҳо шуда мегузарад, мо рафта дар қатори асарҳои европоӣ, асарҳои композиторони рус, асарҳои ҷаҳонӣ, мо асарҳои композиторони тоҷикро муаррифӣ менамоем. санъати опера ва санъати симфония ё асарҳои бастакорони тоҷикро дар ин фестивал озмунҳо мо муаррифӣ менамоем ва боиси ифтихор аз он аст ки мо вақте ки баромад мекунем, аллакай мардум медонанд ки дар ҳақиқат миллати тоҷик як фарҳанги нотакроре дорад, барои он ки чӣ забон, чӣ ҳамун шеваи хондан ва ҳамун мелодияи тоҷикие ки дар дигар давлатҳо садо метиҳад ва аллакай худаш як дунёи дигар аст, барои он ки ҳам озодфаҳм, ҳам тез дар гӯш мерасад, ҳам форам. барои он ки ҳамин соли 2018 мо ҳамроҳи Шарофат Усмонзода дар фестивал озмуни достар дар шаҳри Қарғанди ҷумҳурии Қазоқистон иштирок доштем. вақте ки Шарофат баромада аз оперетаи Дамир Дӯстмуҳаммадов як суруди Гулсара ном дорад баромада хонд, тамоми зал хеста қарсак зад, як хел қарсак заданд ки хел ба ё пазируфтанд ва ман аз он ҷумла суруди Мулодӯстро аз операи Найрангҳои Майсара иҷро кардам ки бисёр ба мардум писанд омад. дар толори театр дар миёни ҳунарманду тамошобин яке аз гурӯҳҳои хеле муҳим, яъне оркестр қарор дорад ки онҳо дар чашми тамошобинон намоён нестанд. гурӯҳи оркестр низ ба кори худ банд аст ва тамошобинро намебинад. онҳо низ дар алоҳидагӣ тамрин мекунанд. тамринҳо саҳлу сода нестанд, вақти зиёдро талаб мекунанд то мусиқии зебо тавлид шавад. сутуми намоишҳои оркестр аст. ҳам чи опера, чи балет, чи консертҳои ҳунармандони театр. асос ин сутуми театр ин оркестри симфония аст. ҳар як гурӯҳи эҷодии алоҳида, оркестр дар утоқи кори худаш, хор дар утоқи кори худаш, балет дар утоқи кори худаш. вақте ки ҳам тамрин ки буд шуд дар ҳар як гурӯҳи эҷодӣ, баъдан бо тамринҳои пайваста мешуд ки бо иштироки бале дар якҷоягӣ бо иштироки ҳам оркестр ё солистони опера, хор ё агар намоиши балет бошад бо артистони балет. дохили бинои театр хеле пеш дар пеш аст ва агар бори аввал вориди бино гардиву ҳамроҳи худ ягон раҳ балад надошта бошем, ман фикр мекунам ки дар ин роҳраво ҳатман ки раҳгум хоҳӣ зад. аз як тараф садои таронахонӣ меояд, аз як тарафи дигар касе мусиқӣ менавозад ва аз як ҷои дигар бошад овози хор ба гӯш меразад. умуман як фазои хуби эҷодӣ дорад инҷо. барои овозхони опера ва ҳунарманди балет будан маҳорати актёрӣ низ хеле муҳим аст, то битавонанд намоишномаро таъсирбахш ва ҷолиб пешниҳод кунанд. яъне аз ҳунарманди опера ҳам садои қавӣ, ҳам нутқи буров ва ҳам маҳорати хуби актёриро талаб мекунанд. Здесь, в этом зале, мы и репетируем. У нас здесь специально стоит аппаратура, записана музыка на эту аппаратуру, чтобы мы здесь, зрители, наши артисты могли тоже репетировать под музыку.
Часто спектакли идут под оркестр, но поскольку на репетицию весь оркестр пригласить невозможно сюда, в этот зал, поэтому работаем мы под запись. Специально оркестр наш записывает эту музыку, скидывают на диски, и уже потом здесь для нашей репетиции мы ее включаем. Все для того, чтобы зрителям было интересно. то он замоне ки ҳунармандон тамрин мекунанд бо коргардон барои банду басти намоиш машварат менамоянд, дар қисмати дигари театр барои онҳо дигар кор ҷараён мегирад. пироҳанҳое ки дар ҳамин ҷо духта мешаванд дар бозору мағозаҳо дида намешаванд, яъне ин ҷо танҳо барои ҳунармандон пироҳан медӯзанд ва ин ҳам бошад дар образи қаҳрамони асарҳои гуногун. Ва хеле аҷиб аст ки як замон маликаҳо, шоҳон, шоҳзодаҳо, ашрофзодаҳо ҳамин гуна пироҳанҳо ба бар мекарданд. на танҳо либос, ҳатто пойафзоли онҳо низ махсус омода мешавад. дар ҳоле ки дӯзандаҳо дар пайи омода кардани пироҳани ҳунармандон ҳастанд, дар ин росто рассомон барои намоиш муҳит месозанд, яъне барои ороиши саҳна кор мекунанд. тамоми гурӯҳҳо вақте ки омода мешаванд, дар саҳна тамрини умумӣ шурӯъ мешавад. ин ҷо бояд ҳама гурӯҳҳои ҳунарӣ бошанд, ҳам хори умумӣ, ҳам оркестр, ҳам хонандагони опера, ҳам ҳунармандони балет, ҳатто гурӯҳҳои техникӣ, сар карда аз чароғ то коргардони овоз. баробаре ки бо ҳайати гурӯҳҳои эҷодӣ кор кардан бо режиссёр таҳиягар бояд бо сехҳо ҳамкорӣ кардан яъне ки омода накардани декор, ки омода кардани сару либос, реквизитҳо бевосита ина бинед ки инҷа ба ҳам ин кор аст параллел рафта накард, ҳам бевосита бояд бохабар бошад ва ҳар як чанд вақт бояд ҳамон шӯрои гӯем ки техники техсовет мо мегӯем ҷамъ шуда бурду бохти корра пеш бурдан дар кор, чунки эҷодиёт чунон ҳаст ки дар рафти кору чизвай агар ки мо як ба таври шартӣ агар ки мо ҳамон ороиши намоишномо додем, рафти корро боз бинед ки эҷод бо фикрҳои нав пайдо мешавад. инҷо пушти саҳна аст ва то саҳнаи асосӣ як қадами дигар мондааст. Як қадами дигар мондааст ки ҳунармандон натиҷаи заҳмати худро дар назди довари асосӣ, дар назди тамошобинон нишон бидиҳанд ва ҳамин ҳунармандон ҳамаи ҳиссиёти худро ҳамин ҷо мегузоранд. ҳиссиёти тарс, ҳарос, чаро ки саҳна иштибоҳро қабул надорад.
тамоми талоши онҳо танҳо ба як хотир аст: тасхири қалби тамошобинон. Наш труд очень нелегкий, одна из самых сложных профессий, да. Она требует очень жесткой дисциплины. Она требует, как сказать, нутро, чтобы было очень жесткое и сильное, потому что это и моральная нагрузка, это и физическая нагрузка, и психически иногда тяжело выдерживать, да, какие-то моменты, нюансы. Но все это того стоит, потому что в итоге мы показываем самое прекрасное, самое красивое, которое оценивает, которое наш зритель. Зритель нас очень любит, очень много поклонников, которые посещают ежемесячно абсолютно все спектакли, которые постоянно просят еще больше и больше спектаклей выпускать, потому что сейчас я скажу, что наша публика на том уровне, которого ценит, да, ценит и даже больше, возможно, чем в других каких-либо странах. мо дар бораи чӣ гуна тайёр шудани либосҳо барои саҳна гуфтем. Баъд аз намоиш онҳо дар куҷо нигоҳ дошта мешаванд? Бо чӣ гуна тартиб онҳоро ҷобаҷо мекунанд? анқариб тамоми қисматҳои театрро гаштем. Хеле ҷолиб ҳам буд ва медонӣ барои ман чӣ ҷолиб аст будаи миён анамон либосҳое ки ҳунармандон дар саҳна мепӯшанд, ку аз он либосҳое ки мо аз мағозаҳо мехарем ба кулли фарқ мекунанд. инҷо ороишоти аҷиб доранд ва боре барои худ тасаввур кардае ки либоси ҳамин ҳунармандонро бипӯшӣ ва худро дар ҳамон нақшҳо тасаввур кунӣ. ҳамин лаҳза тасаввур мекунам худро дар либоси сеҳргар. инҷо ҳама чизе ки барои намоиш дар кор аст тайёр карда мондагӣ мо. инҷа намоиши конде мадан костюмошон, инҷа рӯдакӣ костюмҳое ки ҳамон дарбори шоҳ хизмат мекунанд. ин аз костюмҳои ҳамон дарбор хизматчиён аз рӯдакӣ. инҷа ба мана спектакли нави мо опера хусрав ва ширин, ин ҳама костюмо нав дӯхта шудагӣ. яке аз намоишномаҳое ки дар театр имрӯз хеле тамошобинони зиёд дорад, ин намоишномаи хусрав ва ширин аст. айни ҳол ман пироҳани хусравро ба бар кардам. ман фикр мекунам ки ин пироҳан барои ман мувофиқ нест, чун каме калонтар аст. ман фикр мекунам ки барои нақши хусравро бозидан бояд каме ҷисми калонтар дошт. инҷо сехи нигаҳдории либосҳои занона аст, яъне ҳамон либосҳое ки ҳунармандони бонувон дар саҳна ба бар мекунанд, дар ҳамин ҷо дар шароити махсус нигаҳдорӣ мешавад. ва бояд гуфт ки либосҳо аз солҳои 80 ҳамин ҷоҳанд. масалан ин пироҳан аз намоишномаи яланта аст. мо низ чанд лаҳза худамонро дар образи ҳунармандон тасаввур кардем. аз ду сар аз мо ҳунарманд намебарояд. хубтараш корамонро идома диҳем. бинои театр аз берун орому зебо менамояд ва дар ин росто мо намоишномаи тайёрро дар як муддати кӯтоҳ тамошо мекунем. вале имрӯз шоҳиди он гаштем ки барои як намоишномаи тақрибан яксоата вақту қувваи корӣ хеле зиёд сарф мешавад.
ҳоло бошад натиҷаи ҳамон заҳматҳоро дар толор мешинему тамошо мекунем.